дар маркази шаҳри Исор назди супермаркети Бияк ва маҷмаи истиқоматии Себистон ки 4 ошёнаи аввалаш таргови центри бузург мешавад мисли Ашан ва дар ин тараф вокзал. хонаи фурӯшимон дар яке аз беҳтарин новостройкаҳои шаҳри Исорда ҷойгир аст, дар 10-ум ошёнаи ҳамин бинои 15 ошёнага. дар бино ду талифт аст, корҳои сохтмонӣ қариб ки ба анҷом расидагиаст, каме корҳои таъмири мондагӣ тамом ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. аз рӯи нақша духонагаи пурра мебошад: якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом. лекин дӯстони азиз, шумо метавонед ин хонаро ба ҳазур ба сехонаga ҳам табдил кунед, чунки масоаташ бениҳоят калон аст. чӣ хел? инҷо ошхона не, инҷо ҳуҷраи истиқоматӣ мешавад. дар ин ҳолат ҳар се хона ҳуҷраҳои истиқоматӣ ин хонаро боша. ин хона бениҳоят калон аст дӯстони азиз. аз ҳамин ҷо маҳкам мекуниду то охира маҳкам карда дар байн дар инҷо дар мемонед. инҷора ошхона мекунед дӯстони азиз. дар ин ҳолат се хонагаи бениҳоят хуб мешавад бо ошхонаи калон. масоати умумии хона 106 метри квадратӣ мебошад. дар маркази шаҳри Исор ҷойгир аст, назди таргови центри Ҳисор Мол, таргови центре ки дар оянда мешавад. нархи хона сари 1 метри квадратӣ $630. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp дорад. дӯстони азиз, хотир расо мекунем, канали Дом Тиҷей дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Дом Тиҷей дар хизмати шумо. рақамо барои рекламаи хона 97 14 55 15. дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Дом Тиҷей, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расо мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.